Алайкум мардум тикток лайкро шаполоқ шап кунем бардоро 60 айфон оварда будем бардоро 25 тагаш мундаге 35 та шаф кунем 25 та айфон гизала овардагем я 15 тага S21 S20 S23 S23 Plus S23 mini бардоро Samsung гизала овардагем бардоро шумо телефонотон биёрен беу телефон беу дорен дар хонатон дар дастон истифода мебарен биёрен болоштунтан телефони пачка тон бардоро телефони навтон фора нав беутон фора беу бардоро кашар дишанбе ашари вадат ашари клуб ашари туз айраҳои дур занг мезанем бардоро телефон бутем болоштунтен бардоро ай пеш гам мезанам агар бихарин 25 шаҳр на вилояти хатун айшот имо бардоро даставка бе пулай бардоро 16 ташаккур дорам даставка бе пулай алиши болоштумда бардоро ай пеш гам мезанам ай мардум тикток бе ниҳоят миннатдорам ки бардори қамара дастгирӣ мекунен ҳаматон да бардоро раҳмати канон бардори тикток да ютуб канал дорум да ютуб ба ҳарфҳои тоҷикӣ телефон тиҷа бизанем бардоро ютуб дам канал дорум да ютуб ба ҳарфҳои тоҷикӣ шумо телефонотон биёрен хонор дорен реалми дорен текно дорен ҷинго дорен любой хел телефона бардоро биёрен ман қабул мекунам телефони пачка тон метам ай 10000 любой хел телефона бардоро дорум ай 300 то 10-15 бардоро дорум телефони бақват дорум алиш болоштум любой кора мекунем бардоро шаҳри Қурғонтепа кӯчаи баҳор магазини якай сапоне бардоро бозори фаровон дам бардоро точка дорум дукони 121 бозори фаровон шаҳри Қурғонтепа бозори шаҳри Қурғонтепа мақсад бозори фаровон яхел бардоро шаҳр душанбе занг мезанам бозори фаровон бардоро шаҳри Қурғонтепа дам мақсад бозори фаровон аст бозори фаровон дам бардоро точка дорум дукони 121 ҷо шогирдом май мақсад шумо пеш хидмет алиш болоштум хидм мекунем бардоро любой хел телефона биёрен хона дорен реалми дорен текно дорен қабул мекунем болоштум телефони пачка тон бардоро дар панои худо бошен видеои нав мекунем ютуб дам бардоро телефон ютуб дам канал дорум дар ютуб телефон тиҷа ба ҳарфҳои тоҷикӣ дар панои худо бошен